Салом алейкум бачаҳо. Ин дарси нуҳуми мост оиди барномаи Excel. Дар инҷа мо рӯйхати чиёро тартиб метиҳем. Чӣ мегӯянд? Видеодарсҳомонро. Барои рӯйхати видеодарсҳомонро тартиб додан мо аз инҷо дар байн чизе ки доштем навистагиамонро аз байн мегирем. Инҳо дигар ба мо дар кор нест. Ҳадди ақал мемонем якта ё якчандташ меистод. Ҳеҷ гап не. Аз нав менависонем. П теги п-ро мекушоем, менависонем. Навори шиносоӣ. Об менависонем шиносоӣ бо мо. Забонро тоҷикӣ мегардонем. Шиносоӣ бо мо. Вақте ки инро нависонем, теги п-ро маҳкам аз қисмати поёнӣ мо озодона метавонем ки аввалин рӯйхате ки дорем дар ин ҷо монем. Мисол дар ин ҷо ман якчанд мавзӯе ки дар канали YouTube партофтам инро гирифта мемонам. Аввалин видео ин шиносоӣ бо мо гуфтани як видеоча дорем. Агар шумо дида бошед ё ин ки надидаед, худатон медонед, ана ҳамон видеоро дар ин ҷо мемонем. Хоб, копия калимаро гирифта дар ин ҷо мемонем. Хоб, дар ин ҷо бошад. Бошад сумро як бор дигар. Ба ҷои анамин саҳ мо анаминро мегузорем. Ана инро мо гузоштем. Тамом. Инро сохранить мекунем, бармегардем ба анамин сайтамон. Саҳифаи додаем, обновить мекунем. Шиносоӣ бо мо якта, шиносоӣ бо мо дута. Бологиш кор намекунад, дар поёниш мо аллакай бачаҳо мегузорем. Чӣ мегӯянд? Агар ҳаминро мо пахш кунем, интернет дошта бошем, ба сомонаи ютуби мо пайваст шуда инро мо дида метавонем. Хоб, ман ҳозир якчанд то инҳоро мемонам. Дар инҷо аниқтараш категорияҳо мешавад. Хоб, ҳозир мегузарем ба қисмати болоӣ. Рӯйхати видеодарсҳо, чунки аз номаш маълум аст. Ман дар байни инҳо боз яктои дигар ҷо мепартоям, мемонам. Хатогӣ шуд дар инҷо. Копи дар инаш саҳ се аллакай дорем. Саҳ серо мемонем. Инҷо дар якта чорум мегирам барои маълумотномӣ. Дар инҷо рӯйхати видеодарсҳо кушид. Дар инҷо категорияҳоро менависонем. Мисол дарсҳои Excel, дарсҳои Word, дарсҳои MS англис англис карда нависонем. MS Word. Word сохранить мекунем. Чун ки мебинем, дарсҳои MS Word пайдо шуд. Дар ин ҷо бо теги п як чӣ нависонда монем. Рӯйхати аллакай дорем мо категорияҳо гуфта менависонем. Категорияҳо. Асос ба фикрам категория. Категория. Ана ҳам дарсҳои MS Word. Бо яктои дигар мегирам. Аз рӯи MS Word Ctrl Copy. Дар инаш менависонам. Хоб, саҳифаи 5 дар MS Word. Хоб, дар инаш менависонем шоҳмот. Шоҳмот, дарсҳои шоҳмот. Категория ду нуқта гузорем, пеш аз фаромӯш накарданамон. На, дарсҳои шоҳмот. Аллакай саҳифаи дуамон ба пуррагӣ аст. Чизе ки буд фарқ карда истодааст. Дар инам Align Center гузошта монем. Пеш аз он ки дигар коромонро сар мекунем, Align равняется Center. Хоб, шиносоӣ бо мо. Шиносоӣ бо мо. Аллакай ин пайдо шуд. Вақте ин тугмачаро пахш мекунем, ба канали YouTube мегзарем. Ана акнун мо бо яктаи дигар HTML саҳифаи 3 мо дар кор аст, ки мо ба дарсҳои MS Word вақте ки инро пахш мекунем, дар инҷо рӯйхатҳои дарс, дар инҷо рӯйхатҳои дарсҳои MS Word пайдо шавад. Мо ба ҷое ки сайтамонро сохта истем бармегардем. Ҳуҷҷати ё ки ай ҳаминҷо прамаи худашда яктаи дигар бисозем, ҳуҷҷати нав. Хоб, чӣ коде ки дар ҳаминҷа дорем мегирем. Копирайт ба инҷа меоем, ҳамаро мегузорем. Хоб, ҳамаеро ки гузоштем, ана акнун чӣ дар кор ба мо? Як чиз дига ба мо дар кор. Хоб, кодора, суроғора тартиб дода менависонем. Чӣ ки дар инҷа мебинем, ишамон номша саҳ се HTML монданем. Ана ин коди дар байн будара остаг мегирем, алиш мекунем. Дарси якум мо оид ба хоб MS Word бо забони тоҷикӣ буд. Ё копия мекунем, ба инҷо бармегардем. Ба ҷои анаминро мемонем. Ин алишид. Анака шиносоӣ бо мода менависонем MS Word 1. MS Word 1. Ҳамин хел номгузорӣ кардан меравем, барое ки вақтмон кам аст. Хоб, нашки омад, аз сабаби ки 10 то видео дарс дорем, ман дар ҳаминҷо 10 то мондаам меравам. Чанд то шуда кунем, ҳозир ҳисоб карда тоза кунем. 2 3 4 5 6. Дар ба ҷои 6 паҳн нависондем. 7 8 9. Хоб, анаиш мешавад 10. Акнун дар ҳамин дохил будагиҳошонро ҳамаша дона ба дона алиш мекунем. Ҳозир якума бурдем. Дуюма мегирем, алиш мекунем. Ана буд дуюм. Мешавад навбати севу чору дигараш. Хоб, ина ҳамаша монда буд кардем. Ана кира мо сохранить мекунем. Мега дар куҷо самта санҷиша точка ҷои худша ёфт. Формата мо алиш мекунем. HTML ноки се ира номгузариш мекунем. Англиси хоб буд се сохранить. Ягон ҷода ягон хатогӣ рӯйхати аҷа кодировкаро UTF 8 стандарт UTF 8 намемонем. Сохранить мекунем барои баъзе ҳарфош напаридан. Инҷода бармегардем, обновить мекунем. Хоб, ҳамин хел аст. Ана акнун ба категорияи дарсҳои MS Word ворид мешавем. Чӣ хеле ки мебинем, шиносоӣ бо мо шиносоӣ бо моро инҷо гирифтанмон дар кораи ба ҷои видео дар рӯйхати видеодарсҳои MS Word гуфта нависонем мешавад бо забони тоҷикӣ шиносоӣ бо қисмҳои Word. Хоб, манаи чӣ хел ки дар ҷо дида будем, MS Word 4, MS Word 5 буд. Ман дарсро камтар пауза дамондам, вақт ки бисёр рафта истодан инҳоро дона дона нависондам. Чӣ хел ки ба код дар инҷо нигоҳ мекунем, ҳамаш нависондагӣ аст. Ручной нависондам. Шумо метавонед ин корро иҷро кунед. Хоб, шиносоӣ бо мода менависонам рӯйхати дарсҳои MS Word. Хоб, рӯйхати дарсҳои MS Word. Тамом, ана ин буд рӯйхати дарсҳои MS Word. Ана рӯйхати дарсҳои MS Word пайдо шуд. Як камбудӣ аст, мо бояд ба аслӣ баргардем. Инҷо дар рӯйхати видеодарсҳо аст. Ана ин камбудиро ҳозир мо бояд ислоҳш кунем. Ба главный аҷа гузашта битонем. Так как ҳозир мо ба главный аҷа рафтан наметонем. Барои ба главный рафтан хоб фарқ надорад кадомаш бошад. Якташа иҷа мегирем, Ctrl copy. Ира мемонем. Ҷои саҳна менависонем индекс. Индекс HTML дар иҷа менависонем асли. Асли. Фикрам и зада буд, у зада буд. Хоб, асли сохранить мекунем. Ҳамчунин ба саҳифаи д мегузарем. Дар саҳифаи д ҳам барои ба аслӣ гузаштан як ҷо мемонем. Окей, саҳифаи д ҳам мо ба аслӣ гузаштан наметонем. Хоб, менависонем асли. Дар ҷо менависонем индекс. Сохранить. Ҳозир агар мо саҳифаро тобиш диҳем, аслӣ пайдо мешавад. Мо ҳозир дар саҳифаи сеюм ба саҳифаи ду бармегардем. Дар ҷоам аслӣ пайдо шуд, ба главный бармегардем. Хоб, ана ин буд як дарс дар бораи HTML. Ана акнун ҳозир ман пауза дамонда ноутбукро ба интернет пайваст мекунам. Баъдан ба ҳамин рӯйхати дарсҳода баргашта аз ин ҷо дарсҳои MS Word ба ягон та инҳо ворид мешавем. Хоб, ба интернет пайваст шудем. Як ками дарси бинфаҳмӣ якумда ворид мешавем. Кунем кор мекунад барномаи сохтагиамон ё не, маълум мешавад. Чунки ки дар боло мебинед, часпонда часпонда ҳамеша кам кам кор кардастем. Ва фикрам яй сабаби ё ки мо ҳам интернета гирён кардем, ҳам ҳамин Интернет ҳардуш якҷоя ба фикрам. Хоб, рӯйхати видеодарсҳо баъди пахшамон ба кор даромад. Не, аллакай саҳифа ҳаллиш шид. Дар хонаи мо, рости гап, интернет камтар дар кор мекунад, як чанд қафасҳоӣ мекунад, номаълум. Лекин ба ҳар ҳол маълум шуд, ки кори кардагии мо амалӣ шид, яъне кор кардестай. Асос ҳамин буд, кор даромад. Як камтар то пайдо шавиша интизор мешавем. Хоб, чӣ хеле ки мебинем, болода аллакай навгониҳо аст: MS Word, омӯзиши Word бо забони тоҷикӣ, YouTube. Маълум мешавад, ки кор мекунад. Агар интернет тез мешид, иқа интизор намешидем. YouTube ҳуйшидестай майда майда. Хулоси гап, ҳамин хеле. Шумо метавонед, ки ай пушти анамин гуна маълумотҳои худро гузошта, чунин чизҳоро илова кардан бикунед. На, YouTube ҳуйшидестай оҳиста оҳиста.